انظر حتى تفهم سنن الله. إننا الأبطال لا نحن الرؤوس، إننا للمجد أرخصنا النفوس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. салом ва раҳмати аллоҳ бар шумо бод. хушомадед ба қисми нави барномаи тарбияи ақидавии насли озодихоҳ. аллоҳи мутаол моро ёрӣ кунад ва кӯшишҳои моро бипазирад. дар қисми гузашта мо ба баррасии мафҳуми ҳокимият шурӯъ кардем ки баъзе уламои ислом онро ақидаи ҳокимият ё тавҳиди ҳокимият меноманд. барои он ки вақти шуморо беҳуда нагузаронем, пас аз муқаддимае ки дар қисми гузашта пешниҳод кардем, мехоҳам бигӯям ки мафҳуми ҳокимият дар ҷанбаи амалӣ дар се масъалаи асосӣ зоҳир мегардад. якум, низоми ҳукумат. бо ибораи дигар сухан дар бораи сохтори давлат меравад. уламои фиқҳ онро бо калимаи дор ифода мекунанд. агар низоми идоракунии исломӣ бошад, он дорулислом номида мешавад. агар низоми идоракунии ғайриисломӣ бошад, он дорулкуфр мешавад. дуюм, низоми додгоҳӣ. вақте ки мо дар бораи низоми додгоҳӣ сухан мегӯем, муроди мо қонунҳо, қоидаҳо ва усулҳои ҳуқуқии он мебошад. баъдтар шарҳ медиҳем ки қонунҳои додгоҳӣ як чиз, аммо намудҳои ҷазо чизи дигаранд. сеюм, ҳаёти шахсӣ. ҳамин тавр мо се масъалаеро муайян кардем ки барои фаҳмидани татбиқи амалии мафҳуми ҳокимият бояд баррасӣ шаванд: давлат, додгоҳ ва шахсиятҳо. аз аввал мехоҳам таъкид кунам ки дар ин навор вақти калимаи ҳокимро истифода мебарам, ман ҳокими фардиро дар назар надорам. ин маъно низ вуҷуд дорад, аммо онро баъдтар муҳокима хоҳем кард. дар ин мавзӯъ вақте ки мо ҳоким мегӯем, манзур низоми идоракунӣ мебошад. ҳамчунин вақте ки калимаи қозӣ зикр мешавад, он фардияти қозиро дар назар надорад, балки низоми додгоҳиро ифода мекунад. дар бораи ҳоким ва қозӣ ҳамчун шахсият ва дар бораи муайян кардани он ки оё онҳо мусалмонанд ё муртад, иншааллоҳ дар қисмҳои баъдӣ суҳбат хоҳем кард. ҳангоми истифодаи калимаҳои куфр ё кофир, мо ба низоми куфр ишора мекунем, на ба шахсони алоҳида ки исломро қабул накарданд. ислом дини дақиқ аст ва дар он муҳим аст ки чизҳоро тибқи воқеияташон номбар кунем. аз расули аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ривоят шудааст: вақте сухан мегӯӣ, диққат кун, зеро ҳар сухан маънои хоси худро дорад. яъне ҳар изҳорот маънои махсуси шаръӣ дорад ва бояд онро равшан баён кард, зеро ҳукме ки дар бораи чизе содир мешавад, воқеияти онро муайян мекунад. агар мо хоҳем ки ҳукми дуруст диҳем, бояд аввал тавсифи дурусти воқеиятро дарёфт кунем. чаро ин муҳим аст? зеро ҳолатҳое мешаванд ки дар як кишвар танҳо мусалмонон зиндагӣ мекунанд, аммо онро метавон дорулкуфр номид ва баръакс. мумкин аст кишваре бошад ки сокинонаш пурра кофирон бошанд, аммо он метавонад дорулислом бошад. ин маънои онро дорад ки на танҳо шахсони алоҳида метавонанд ҳамчун мусалмон ё кофир номида шаванд, балки тамоми давлат низ вобаста ба низоми ҳукуматашон метавонанд ҳамчун исломӣ ё ғайриисломӣ арзёбӣ шаванд. муҳим аст ки шартҳои иртидод барои шахсон аз шартҳои иртидод барои давлатҳо фарқ карда шаванд, ҳамон тавре ки шартҳои ислом барои шахсон бо шартҳои ислом барои давлатҳо фарқ доранд. мо ҳоло мафҳуми ҳокимиятро муҳокима мекунем ки дар амал чӣ гуна татбиқ мешавад ва се соҳаеро муайян кардем ки он дар онҳо зоҳир мегардад. биёед муҳокимаро аз низоми ҳукумат, яъне давлат оғоз кунем ки уламои фиқҳ онро бо калимаи дор ифода карданд. вақте ки мо як қаламравро дорулкуфр меномем, ин маънои онро дорад ки дар он қонунҳои куфр ҳукмронанд. муҳим аст ки мо ба калимаи ҳукмронӣ диққат диҳем. вақте ки мо як қаламравро дорулислом меномем, ин маънои онро дорад ки дар он қонунҳои ислом ҳукмронанд. ҳангоми ҷудо кардани кишварҳои ҷаҳон ба дорулкуфр ва дорулислом, мо ба он таваҷҷӯҳ намекунем ки дар он одамони мусалмон зиндагӣ мекунанд ё кофирон. баръакс, мо ба он нигоҳ мекунем ки кадом қонунҳо дар он ҳукмронанд. чуноне ки қайд кардем, ҳатто агар дар як минтақа ҳама мусалмон бошанд, он метавонад дорулкуфр бошад ва баръакс, агар як минтақа пурра аз ғайримусалмонон иборат бошад, масалан масеҳиён ё оташпарастон, аммо қонунҳои ҳукмронӣ дар он мувофиқи ислом бошанд, пас он минтақа дорулислом мешавад. чаро ин тавр аст? чунки сухан дар бораи низоми ҳукмронӣ меравад, на дар бораи шумораи мусалмонон дар кишвар. масалан баъзе кишварҳо баъзе қонунҳои исломиро татбиқ мекунанд, аммо биёед фикр кунем, оё татбиқи ин қонунҳо воқеан ба итоати шариат оварда мерасонад ё ин танҳо як намуди зоҳирӣ аст?
агар мо хоҳем ки як давлатро Дорулислом номем, он бояд дар тамоми низомаш ба шариати ислом итоат кунад. Кифоя нест ки танҳо баъзе қонунҳои исломӣ татбиқ шаванд. Масалан, қонунҳо дар бораи никоҳ, ибодатҳо ва ҷашнҳо. Барои он ки давлат воқеан Дорулислом бошад, он бояд пурра ба шариати ислом тобеъ шавад. дар ин ҷо муҳим аст ки байни итоати шариат ва зуҳуроти баъзе аз ҳукмҳои шариат фарқ гузорем. Масалан, як давлати шартӣ ки дар он баъзе нишонаҳои шариат дида мешаванд, бунёди масҷидҳо, баргузории намозҳои дастаҷамъӣ, намозҳои идона дар марказҳои шаҳр, ифторҳои дастаҷамъӣ дар моҳи Рамазон, таҷлили идҳои иди фитр ва иди қурбон. оё ин кофист ки онро Дорулислом номид? ҳамаи ин танҳо зуҳуроти баъзе ҳукмҳои шаръиянд. оё зуҳуроти баъзе ҳукмҳои шаръӣ кофӣ ҳастанд ки давлатро тобеи шариат гӯем? Барои он ки як давлатро Дорулислом эътироф кунем, он бояд пурра ба шариат тобеъ бошад, на ин ки танҳо баъзе ҳукмҳои шаръӣ зоҳир шаванд. муҳим аст ки ба ин нуқта таваҷҷӯҳ кунем, хусусан бо назардошти нигоҳи баъзе ба ном уламое ки ҳокимияти Оли Саудро ҳимоят мекунанд. боз як мисоли равшан меорам. Владимир Путин, президенти Русия, як масҷиди бузургро дар маркази Москва ифтитоҳ кард. ӯ ба шаҳрвандонаш иҷозат медиҳад ки намозҳояшонро озодона адо кунанд. ӯ имомҳо таъин мекунад ки бо маблағҳои давлатӣ таъмин карда мешаванд. ӯ идҳои исломиро ба унвони ҷашнҳои расмии давлатӣ эълон мекунад. ӯ ба мусалмонон иҷозат медиҳад ки роҳҳои марказии Москваро барои намози дастаҷамъӣ бубанданд. ҳамаи ин зуҳуроти баъзе ҳукмҳои ислом аст. оё мо метавонем Русияро Дорулислом номем? Албатта на. танҳо зуҳуроти баъзе ҳукмҳои шариат кофӣ нестанд то як давлат Дорулислом эътироф шавад. агар ҳоким ба шаҳрвандонаш иҷозат диҳад ки озодона ибодат кунанд, ин ба он маъно нест ки кишвараш исломӣ шудааст. дар тӯли таърих уммати исломӣ ду маротиба ба ин иштибоҳ дучор шудааст. ду бор натавонистааст байни зуҳуроти баъзе ҳукмҳои ислом ва итоати комил ба шариат фарқ гузорад. дар ин давраҳо аксари мусалмонон, ҳатто баъзе уламои машҳур, аз ҷумла уламои Ал-Азҳар ва Арабистони Саудӣ, фикр мекарданд ки агар давлат баъзе анъанаҳои исломро татбиқ кунад, он исломӣ мешавад, яъне Дорулислом мегардад. аммо ин нодуруст аст. барои он ки як давлат воқеан исломӣ бошад ва Дорулислом ҳисоб шавад, он бояд комилан ба шариат тобеъ бошад. чуноне ки гуфтем, уммати исломӣ ду бор дар таърих натавонистааст байни зуҳуроти баъзе ҳукмҳои ислом ва итоати ҳақиқӣ ба шариат фарқ гузорад. аввалин маротиба ин иштибоҳ дар солҳои ишғоли Миср аз тарафи Наполеон Бонапарт рух дод. тасаввур кунед, Наполеон тавонист баъзе уламои исломиро ба тарафи худ ҷалб кунад. пас ин як хиёнати ошкор буд. онҳо ӯро ҳамчун ҳокими исломӣ таблиғ мекарданд. чаро? чунки Наполеон мусалмононро бо иди фитр табрик мекард, масҷидҳо бунёд мекард, дар намозҳои таравеҳ ҳузур меёфт, ҳофизони Қуръон ва уламои Ал-Азҳарро бо тӯҳфаҳо сарфароз мекард. бар асари ин бисёре аз мусулмонони Миср фиреб хӯрданд ва воқеан Наполеонро ҳамчун ҳокими исломӣ қабул карданд. дуюм маротиба ки уммати исломӣ дар ин масъала фиреб хӯрд, дар давраи нахустин ва сеюмин давлати Саудӣ рух дод. авҷи ин фиреб дар замони ҳукмронии шоҳ Фаҳд ибни Абдулазиз ба назар мерасад. як гурӯҳи бузурги уламои Саудӣ оммаи мардумро гумроҳ карданд ва чунин мегуфтанд: агар ҳоким намоз бихонад, агар дар моҳи Рамазон рӯза бигирад, агар масҷидҳо бунёд кунад, агар ҳофизони Қуръонро дастгирӣ кунад, агар масоҳати Масҷидул Ҳаромро васеъ намояд, агар барои нигоҳдории он маблағ ҷудо кунад, пас ӯ ҳокими ҳақиқии исломӣ аст ва итоати ӯ воҷиб мебошад. онҳо мегуфтанд ки хилофи ӯ баромадан гуноҳ аст ва маҳз ҳамин тавр ҳам шуд. ба ёд оред ки тарафдорони Ҳусни Муборак ё подшоҳи Марокаш низ ҳамон гуна далелҳоро барои ҳимоят аз ҳокимонашон пеш меоварданд. он замон агар касе ба онҳо мегуфт: раис ҷумҳур ё подшоҳи шумо на бар асоси ислом, балки бар асоси тоғут ҳукм мекунад, онҳо чӣ ҷавоб медоданд? на, президенти мо бар асоси ислом ҳукм мекунад. моддаи аввалини сарқонунро боз кун. он ҷо возеҳ навишта шудааст: дини давлатӣ ислом аст. ба моддаи дуюм нигоҳ кун. дар он ҷо омадааст: ислом яке аз манбаъҳои қонунгузорӣ мебошад. оё ин басанда нест? боз чӣ мехоҳӣ? ин гуна буд посухи онҳо. маҳз ҳамин тавр ҷосусҳо ва тарафдорони онҳо мардумро гумроҳ мекарданд. онҳо фарқи байни зуҳуроти баъзе ҳукмҳои ислом ва итоати ҳақиқӣ ба шариатро нобуд месохтанд. ҳангоме ки бо онҳо дар бораи Дорулислом суҳбат мешуд, онҳо як фатвои машҳур содир карданд. барои он ки як давлат Дорулислом гардад, кофист ки маросимҳои ислом дар он озодона анҷом дода мешаванд.
аммо биёед фикр кунем. имрӯз маросимҳои ислом озодона дар Вашингтон, Париж, Лондон ва ҳатто дар Токио низ анҷом дода мешаванд. оё ин маънои онро дорад, ки ин шаҳрҳо дорулислом шуданд? имрӯз мисли он ки гуфтем, дар Москва дар рӯзҳои ид роҳҳои марказӣ баста мешаванд, то даҳҳо ҳазор мусалмон тавонанд дар майдонҳои шаҳр намози ид гузоранд. пас оё Русия ба дорулислом табдил ёфт? албатта на. дар Русия танҳо иҷозат доданд, ки бархе аз маросимҳои ислом озодона анҷом дода шаванд. бархе аз нишонаҳои зоҳирии шариат намоиш дода мешаванд. аммо ин танҳо зуҳуроти баъзе ҳукмҳои ислом аст, на итоати ҳақиқӣ ба шариат. баъзеҳо чунин мегӯянд: агар аксари аҳолии кишвар мусалмон бошанд, он гоҳ кишвар дорулислом мегардад. ин ҳам як иштибоҳи бузург аст. баъзеи дигар мегӯянд, агар қозии олии кишвар мусалмон бошад, пас ин кишвар дорулислом аст. чаро ман борҳо калимаи баъзеҳоро такрор мекунам? зеро ман номҳои мушаххаси одамонро зикр карданро дӯст намедорам. аллоҳ онҳоро афв кунад. боз ҳам баъзеҳо чунин мегуфтанд: барои он ки кишвар дорулислом гардад, кофист ки намозҳои ҷумъа озодона баргузор шаванд. бубинед, ки онҳо ё ба таври дониста ё ба таври надониста исломро таҳриф карданд. онҳо исломро танҳо ба як маҷмӯи расму оинҳо табдил доданд. бубинед, ки чӣ гуна паёмадҳои хатарнок аз ин гуна муносибат ба ислом бармеоянд. бар асоси ҳамин мантиқ буд, ки Муҳаммад Абдо пас аз сафар ба Париж гуфт: ман дар ин ҷо исломро ёфтам, аммо мусалмононро наёфтам. маҳз чунин таҳриф кардани ислом яке аз бузургтарин ҷиноятҳои уламои дарборӣ гардид. ҷинояти онҳо дар он буд, ки шариатро ба маҷмӯи шиорҳо табдил доданд, шиорҳое ки барои ҷомеа номафҳум ва беарзиш буданд. чунин амалҳоро бо нодонӣ сафед кардан мумкин нест. онҳо ҳеҷ гуна узр надоранд. имрӯз тамоми ҳокимони минтақаи мо бо уламо ва фатвоҳои дарбории худ роҳи Наполеон Бонапартро идома медиҳанд. ин усул чунон самаранок буд, ки ҳатто уламои Ал-Азҳар фирефта шуданд. мо мебинем, ки ҳокимони мо дар намозҳои ид иштирок мекунанд. онҳо ифторҳо ташкил мекунанд. ҳофизони Қуръонро бо ҷоизаҳо қадрдонӣ мекунанд. ҳамаи ин танҳо барои он аст, ки намоиши зоҳирӣ рӯй овардан ба исломро эҷод кунанд. мо наметавонем як давлатро исломӣ ё дорулислом номем, агар дар он қонунҳои шариат пурра татбиқ нашаванд. барои он ки як давлат исломӣ бошад, он бояд ба 3 шарти асосӣ ҷавобгӯ бошад. якум, ҳукм аз они шариат аст. дар давлати исломӣ ҳокимият танҳо аз они шариат мебошад, на аз они ҳоким, на аз они мардум, балки танҳо шариат бояд ҳукмрон бошад. агар шариат ҳукмрон бошад, пас ҳама ба он итоат мекунанд. дуюм, ҳокимият аз они уммат аст. ҳокимият наметавонад моликияти шахсӣ бошад. он наметавонад ба як шахс ё як гурӯҳ тааллуқ дошта бошад. ҳокимият бояд аз они тамоми уммати исломӣ бошад. ба ҳамин хотир артиш бояд аз мусалмонҳо иборат бошад. ҳуқуқи интихоби халифаро мусалмонҳо доранд, на як гурӯҳи хурд. ҳокимият дар ислом на меросӣ аст ва на ҷумҳуриявӣ. он тавассути ризояти уммат муайян мешавад. сеюм, ягонагии хилофат. дар тамоми ҷаҳон танҳо як халифа метавонад вуҷуд дошта бошад. на ду, на се, танҳо як. тавре ки расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: агар ба 2 нафар байъат карда шавад, дуввуминро бикушед. ин ягонагии хилофатро таъмин мекунад. акнун биёед ин 3 шартро муфассалтар баррасӣ кунем. ман кӯшиш мекунам, ки ҳама чизро бо забони содда фаҳмонам, то ҳар кас бемушкил дарк кунад. агар шумо хоҳед фаҳмед, ки оё як давлат дорулислом аст ё на, онро бо ин шартҳо муқоиса кунед. шарти аввал, давлат бояд бар асоси ақидаи исломӣ бунёд шуда бошад. агар давлат эълон кунад ё амалан нишон диҳад, ки он бар асоси ақидаи исломӣ бунёд нашудааст, он наметавонад исломӣ бошад. масалан, агар давлат бар асоси миллатгароӣ ташкил шуда бошад, агар он худро давлати арабҳо, форсҳо ё туркҳо бидонад, ё агар он ғояи ватанпарастиро тарғиб кунад, он исломӣ нест. ҳама давлатҳое ки бар асоси миллат, қавм, нажод ё ватанпарастӣ сохта шуданд, наметавонанд дорулислом бошанд. чаро? зеро Аллоҳи таоло дар Қуръон мефармояд: ҳар касе ғайр аз ислом дини дигареро ихтиёр кунад, аз ӯ ҳаргиз қабул намешавад. расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам низ фармуданд: оё шумо дар ҳузури ман ба ҷоҳилият даъват мекунед? ва боз фармуданд: ҳар касе чизеро ворид кунад, ки мо ба он нафармудаем, он аз ӯ қабул намешавад. ин чӣ маъно дорад? агар шариат чизеро иҷозат надода бошад, он ғайриқонунӣ ва ботил аст. пас агар як ҳоким эълон кунад, ки давлати ӯ исломӣ нест, балки миллӣ, ватанпарастӣ ё чизи дигар аст, ин маънои онро дорад, ки он давлати исломӣ нест.
шарти дуввум, ҳокимият бояд пурра аз они уммат бошад. яке аз шартҳои асосии Дорулислом ин аст ки ҳокимият ба уммати исломӣ тааллуқ дошта бошад. агар ба давлат нерӯҳои хориҷӣ дахолат кунанд, ҷосусҳои худро ҳамчун ҳоким таъин кунанд ё созишномаҳое банданд ки истиқлолияти давлатро заиф месозад, он дигар исломӣ нест. мисол, созишномаҳои байналмилалӣ, созишномаҳои ҷаҳонӣ мисли СЕДАВ, НАТО ва дигар аҳдномаҳо боиси он мешавад ки ғайримусалмонҳо ба умури мусалмонон дахолат мекунанд. мисол давлати Усмонӣ. як хатои бузурге ки давлати Усмонӣ кард, ин имзои созишномаҳои низомии сиёсӣ бо давлатҳои ғайримусалмон буд. ин тавофуқҳо ба ғайримусалмонҳо имконият доданд ки ба умури мусалмонон таъсир расонанд ва дар сиёсат дахолат кунанд. мисол пойгоҳи низомии хориҷӣ дар сарзамини мусалмонҳо. имрӯз дар Урдун, Арабистони Саудӣ, Миср ва Туркия пойгоҳҳои низомии кишварҳои хориҷӣ ҷойгир шудаанд ва ҳокимони маҳаллӣ онҳоро назорат намекунанд. агар як сарбози хориҷӣ қонунро вайрон кунад, онро давлати худи ӯ муҳокима мекунад, на кишвари мусалмон. ин истиқлолияти кишварро заиф мекунад. мисол сафоратхонаҳои хориҷӣ. шариат ҳузури сафиронро иҷозат медиҳад, вале онҳо набояд дар кишвари мо доимӣ бошанд. сафоратҳо набояд аз қонунҳои маҳаллӣ озод бошанд. масалан, дар Ироқ сафорати ИМЕА мустақилона амал мекунад ва кормандони он ба қонунҳои Ироқ итоат намекунанд. агар онҳо ҷиноят содир кунанд, ҳукумати Ироқ наметавонад онҳоро муҷозот кунад. ин чӣ маъно дорад? ин маънои онро дорад ки давлат истиқлолияти худро аз даст додааст ва агар як давлат назорати комил бар тамоми ҳудуди худ надошта бошад, он Дорулислом нест. шарти сеюм. ҳама унсурҳои низоми давлат бояд бар асоси ислом бунёд шаванд. агар низоми давлатдорӣ ё ягон бахши он бар асоси ислом набошад, он давлат исломӣ нест. ҳуқуқи ҷиноӣ. агар давлат ҷазоҳоро аз низоми ғайриисломӣ иқтибос гирад, он дигар Дорулислом нест. масалан, агар ҷазои дуздӣ на буридани даст, балки ҷарима ё зиндон бошад, ин хилофи шариат аст. агар ҳуқуқи ҷиноӣ бо қонунҳои ғарбӣ омехта шуда бошанд, ин низ хилофи ислом аст. низоми иқтисодӣ. агар иқтисоди хилофат бо асосҳои капитализм мутобиқ бошад, он дигар исломӣ нест. масалан, агар давлат аз бонки ҷаҳонӣ ё сандуқи байналмилалии асъор вобастагӣ дошта бошад, ин хилофи ислом аст. агар иқтисод бо рибо кор кунад, ин низ хилофи ислом аст. низоми сиёсат ва идоракунӣ. агар низоми ҳукуматӣ ба системаи кофирон монанд бошад, он низ исломӣ нест. масалан, агар давлат ба демократия, ҷумҳурият ё монархия асос ёфта бошад, он исломӣ нест. агар қонунҳои кишвар бо қонунҳои ғайриисломӣ омехта шуда бошанд, он исломӣ нест. мисоли Фаластин ва дигар кишварҳои мусалмонӣ. имрӯз дар бисёре аз кишварҳои мусалмонӣ ҳуқуқҳои оила, издивоҷ, талоқ, мерос иҷро мешаванд, аммо қонунҳои сиёсӣ ва иҷтимоӣ бо қонунҳои ғайриисломӣ идора мешаванд. чунин давлатро исломӣ номидан мумкин нест. аллоҳи таоло дар Қуръон мефармояд: оё надидае ки баъзеҳо мегӯянд ки ба ту ва китобҳои пеш аз ту имон оварданд, вале ҳукмро аз тоғут мехоҳанд, ҳолон ки ба онҳо амр шудааст ки ба он куфр варзанд. агар ҳоким як қисмати исломро иҷро кунад, вале боқӣ мондаашро рад кунад, аллоҳи таоло дар Қуръон мефармояд: оё шумо ба як қисми китоб имон меоред ва қисми дигарро рад мекунед? онҳое ки чунин мекунанд дар дунё хор мешаванд ва дар рӯзи қиёмат ба азоби сахт гирифтор хоҳанд шуд. агар ҳоким танҳо баъзе қонунҳои шариатро иҷро кунад, вале қисми дигарро рад кунад, он давлат дигар исломӣ намешавад. фатвои мазҳаби ҳанафӣ. фақиҳони мазҳаби ҳанафӣ чунин фатво доранд: агар дар як сарзамин ҷазоҳо барои зино ва шаробхӯрӣ бекор карда шаванд, он дигар Дорулислом нест. ҳатто агар ҳама қонунҳои дигар иҷро шаванд, агар як ҳукми қатъии шариат бекор шавад, он сарзамин ба Дорулкуфр табдил меёбад. дар ин ҳолат ҳокимро сарнагун кардан ва ҳукумати исломиро барқарор кардан воҷиб мегардад. агар давлат расман эълон кунад ки ҷиҳодро анҷом намедиҳад ё танҳо бо сухан дар бораи он гап мезанад ё бидуни амал танҳо мардумро фиреб медиҳад, он дигар Дорулислом нест. башор Асад солҳо иддао дошт ки мехоҳад Фаластинро озод кунад, вале ҳеҷ иқдоми воқеӣ анҷом надод. имрӯз мусалмонони Ғаза ба кӯмак ниёз доранд, вале давлатҳое ки худро исломӣ мешуморанд, ҳатто омода нестанд ки барои озодии онҳо ҷиҳод кунанд. ин хилофи шариат аст. аллоҳи таоло дар Қуръон мефармояд: эй муъминон, агар касе аз шумо аз дин рӯй гардонад, аллоҳ гурӯҳеро хоҳад овард ки онҳоро дӯст медорад ва онҳо низ ӯро дӯст медоранд. онҳо ба муъминон раҳмдил ва ба кофирон дуруштанд.
дар роҳи Аллоҳ ҷиҳод мекунанд ва аз маломати мардум наметарсанд. агар давлат ба ҷиҳод амр накунад, агар барои ҳимоят аз мусалмонон нерӯ истифода набарад, агар дар муқобили кофирон бетараф монад, он дигар исломӣ намешавад. тамошобинони гиромӣ, агар хоҳед ки наворҳои мо зуд бароянд, пас зер кардани тугмачаи лайкро фаромӯш накунед. албатта ба шабакаи мо обуна шавед ва наворҳои моро ба дигарон расонед, зеро расонанда мисли амалкунанда соҳиби мукофот мегардад.